ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ҳамешагии ютуб канали мо Насим Тиҷа. Дӯстон, подписчикон марҳамат, боз навор кардем навори хонаҳои фурӯшӣ зиёда аз 10 эълон баҳри подписчикон. Дӯстон, числа имрӯз 2 май, навори ҷолиб барои реклама кардани хонаҳоятон дар ватсаби ман метавонед муроҷиат кунед. дӯстон, нафароне ки чунин хонаҳои фурӯшӣ ёки мошинаҳои фурӯшӣ, ягон техникаву аппарат, ягон маҳсулот барои реклама кардан, барои фурӯхтан дӯстон доштагӣ бошед, дар WhatsApp 911 32 43 44 роӣ кунед. Худо хоҳад мо дар навори оянда дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram дар ҳамаи сайтҳо дӯстон ҳаракат мекунем, реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта бидем. Навора бо диққат тамошо кунед, аз нархи навои хонаҳои арзон бохабар шавед. дӯстони азиз, нафароне ки Telegram доштагӣ бошед, мо Telegram канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим Тиҷа. Аввалин шуда дар ин канал, яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинаҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Ссилкаи Telegram канал дар таги комментария закрипӣ шудааст. Ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Мақсад ки наворҳорам дар канал мепартоем. Раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастай. Квартираи коробка дар шаҳри Ваҳдат, рӯпарӯи 16 автобаза гуфтага. Дӯстон, рӯпарӯи заправкаи Газпром дар бинои 13 этажа. Дӯстон, хонаи имрӯзамон қарор дорад дар 5 ошёна. Масоҳати хона дӯстони азиз 48 квадрат метр. Бино 2 лифт дорад. Системаи гармдиҳӣ, яъне ки отопление дорад. Оби нӯшокӣ 24 соата таъмин мебошад ва дар якум этаж супермаркети замонавӣ мешавад. Дар поёни якум этаж подвал, бозори хӯрокаи замонавӣ дар назар аст. Дар пеши бино боғчаи кӯдакона ҳастай. Дӯстон, садик ва ғайра чизо ҳастай. Нархи хонара 260 000 сомониш мегӯяд. Марҳамат, метавонед занг бизанед. дӯстон, инак мо мегузарем ба дуюмин хонаи фурӯшиамон. Хонаи фурӯшӣ ҳастай назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, дар маҳаллаи Ховарон, дорои 8 дар хона, хонаи дуошона. Дӯстон азиз, гирду атрофи маҳкам. Дар масъалаи обу свет мушкилӣ набудаст. Гуфтем 8 дар хона, 4 дар хонаи якум этаж ремонт кардагӣ тайёр аст. 4 дар хонаи дуюм этаж хулоса беремонт. Дӯстони азиз, банияи дарунӣ, ҳоҷатхонаи даруниам дорад. Гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ. Дар масъалаи обу свет мушкилӣ нест. Марҳамат дӯстон, дар рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. Нархи хонара 1 миллион 200 000 сомониш мегӯяд. Марҳамат, дар тамос бароед. дӯстон, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай назди ҳавлиги. Нафароне ки аз ноҳияи Ёвон, Шербачакҳои Ёвон хонахар бошед, хонаи назди ҳавлиги. Марҳамат дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Чоргул гуфтагӣ, дорои дар хона, ду хонаи фасони хушрӯдохтагӣ. Масоҳати умумии заминаш 5 сотик замину дӯстон ташкил медиҳад ки нархи хонара 289 000 сомониш мегӯяд. Марҳамат, метавонед дар рақамҳои рӯи экранда ҳатман занг бизанед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри Ҳисор. Нафароне ки аз шаҳри Ҳисор хонаи подвалдор мехостед, дӯстони азиз, марҳамат. дар ҷамоати Шарора, дар маҳаллаи Уртабоз, гирду атрофаш маҳкам, ремонтҳои хубу замонавӣ, документҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ. дар хона 3 сотик заминро ташкил медиҳад ки нархи хона дӯстони азиз 240 000 сомониш мегӯяд. хонахари аниқ бошӣ, камтар савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 002 44 70 02 қадим муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтари ин хонаро аз худашон метавонед пурсонид. ва дӯстони азиз,
мақсад ки пешакӣ ба ягон кас ягон сум задо напартед. Зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор ҳаматкунон барои дастгиритон. дӯстони азиз, инак панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад дар шаҳри Душанбе. Хонаи заминӣ 320 000 сомонӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Шайнаки Чинор. дӯстон, хоб поёни корвон, поёни бозори Балх 3 километр то управлени ГАИ. 2 сотиқ замин, 2 хонаи 5 ба 3, кухня, баня, ҳоҷатхона, мактаб 400 метр, масҷид 350 метр, садик 1 километр. Хулоса дӯстон масофа дорад. хоб метрои зиндагӣ мекунӣ ва кругуш забор маҳкам кардагиай. 320 000 сомони маҳкама эваз ҳамеша ба ягон мошини электромобил марҳамат муроҷиат кунед. квартира ҳастад дӯстон дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район, яъне ки дар радиостансия гуфтагиай. Сехонага 85 квадрати метр, хона айни ҳол коробка дар ҳафтум ошёна қарор дорад. Дар Ленинский район гуфтем. Нархи хонара 435 000 сомон меёд. иҷозати ремонт ҳастад. медрои ремонт мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. хулоса 550 50 45 35 ин рақамҳои хулоса яъне ки соҳиби хона ҳастанд. дӯстони азиз, далши ремонтша бо таъми дили худтон ремонт карда медрои зиндагӣ мекунӣ. 435 000 сомон. марҳамат дар тамос бароед. дӯстони азиз, 329 000 сомонӣ квартираи фурӯшитон ёфтем. Шерои нар дар ноҳияи Фирдавсӣ, духонага дар дуюм ошона, яъне ки доми ду ошона. дӯстон ва фикр ҳамихела доми ду ёки се ошона, барое ки пастакон домои пастака дар дуюм ошона. нарх 329 000 сомонӣ. дар шаҳри Душанбе гуфтем, ноҳияи Фирдавсӣ, духонага ба масоҳати 52 квадрати метр мебошад. марҳамат дар рақамҳои рӯи экранда занг бизанед ва маълумоти пурравани ин хонаҳоро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, нафароне ки чунин хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, метавонед дар ватсайи ман роя кунед. худо хоҳад мо дар навори оянда дар ютуб, тикток, инстаграму телеграм реклама карда ҳаракат мекунем. дӯстон, бо хости худо фурӯхта битем. зиндаву сарбаланд бошед. лайкҳоро бозанед ва дар канали мо подписатсия кунед. дигари эълони мо дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастад назди ҳавлигӣ, боз дар ноҳия Иёвон қарор дорад. хонаи имрӯзаамон назди ҳавлигӣ дар ноҳия Иёвон гуфтем. ремонтҳои хубу замонавӣ дар деҳаи деҳқонободи д гуфтагиай. дӯстон, хона гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпонагӣ, дорои 4 хонаи мақсад ки калони хушрӯи ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. масоҳати заминааш бошад 5 сотиқ заминро ташкил медиҳад. дӯстони азиз, нархи хонара 300 000 сомониш мегӯяд. марҳамат дар рақамҳои 93 480 78 метавонед дар тамос бароед. سیصد و 15,000 сомон. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи Истиқлол гуфтагиай. дорои седар хона, масоҳати умумии заминаш 2 сотиқ мебошад ки нархи хонара дӯстон 315,000 сомониш мегӯяд. дарвоза дорад, часпонаги тайёр. хулоса бе ягон камбудӣ. марҳамат дар рақамҳои 005 77 77 93 метавонед дар тамос боред. ва дӯстон, мақсад ногуфтан намонед ки пеш аз хона харидан чанд қадаре ки метавонед эҳтиёт бошед аз мошенникҳо. пешакӣ ба ягон каса ягон сум залог напардоед. рафта хонара аз пеш дида маъқул кишид. дӯстони азиз, хонара яъне ки залоги хона баъдан дар дасти ҳамон соҳиби хона метин. охирон эълон дар навори имрӯза дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастад назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат айни ҳол коробка мебошад ки дар деҳаи Кофарниҳон гуфтагиай.
گرد و اطرافش محکم، دارای 3 در خانه، مساحت زمینش 5 سوده زمین را تشکیل می‌دهد. نرخ 199,000 сомонӣ. خانه دوستانی عزیز یعنی که درونش با خشت پخته ساختگی، بیرونش با سیمین بلاقی برداشتگی. دوستان رقم‌های 901 4060 در تماس باشید. دوستان باقی سربلند باشد، لایک ها را بزنید، خدمات نگهبان باشد. دستگیری شما پیش امروز نوار امضا به انجام رسید. خیر دوستان، خداحافظ.